Телефони Honor X7B 6000 мАч батарейка дорад. Нархи бошад 13000 рубл. این تلفن باشد 108 مگاپیکسل کامera، فرانتال کامera باشد 16 مگاپیکسل، 90 گیگاهرتز اکرانش کار میکند و جای ضرورت کی باشد تایپ سی، کلونکا آیپایون و 35 وات توربو زایرات که دارد. ناوشنیک باشد جای ضرورت ناوشنیک مونکش آیپایون و корпус бошад мати пай даст намемона. ин телефон бошад 6000 мАч батарейка. ин нархи 13000 рубл. барои заказ кардан номеро дар рӯи экран. телефони дигари бошад дар аксият 21500 рубл. 200 мегапиксел основной камера, фронтальный камера бошад 16 мегапиксел, ҷои зарарнакш тайп си, ҷои колонка айпоен ва болой барои управлят кардан техника лазер дорад ва 120 гигагерц экранаш кор мекунад. процессор бошад Dimensity 7200 Ultimate барои бозӣ кардан телефони гарени бақуввата. ира ба фикрам рекламам намекардам, мешид телефон гарени телефони сабукаки бақуввата 60 ватт турбо зарядка дорад. нархаш 21500 рубл. барои заказ кардан номеро дар рӯи экран. адреси мо бошад метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зелёный, ба томи шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дастсафка карда метавонем.